ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор хонахои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ омода кардагем. дӯстон, пешкаш мо мекунем навори моро то охираш тамошо кунед, ба видео навори мо лайк гузоред дӯстон ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. дӯстон, агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ ёки замин ёки квартира ёки мошини фурӯшӣ доред, дар имо ва дар васайт мо роя кунем. дӯстон, мо реклама мекунем, пешкаши харидорон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл, баробар аст ба 155 сомонӣ. дӯстон, навори моро подлиса кунем ва бошад наворро сар мекунем. рафтем. Якм замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Варзоб дар деҳаи Чорбоғ, Оқбол. дӯстон, 5 сотиқ замин аст дӯстон, 3 дар хона, фундаментш рехтагӣ, фундамени кухни, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш рехтагӣ тайёр. фармони замин ҳаст, сертификат дорад, замин документош 100% ҳуҷҷат дорад. дӯстон, ҷои хуб дар гуфтагӣ обсӯя дар инҷа ҳаст, ҳамсоя зиндагӣ кардаган ҷош нағзай, айроҳи калон 200 метр иснай. дӯстон, нархи ҳамин замин дар 5 сотиқ 55 сомон аст. дӯстон, бо курси имрӯза гирем 354 000 рубл мешавад. бо замина арзон мекунем гуфтагӣ. дӯстон, срочна рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед шумо дигар маълумотша гирем. бо мегзарем дӯстон ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав. дӯстон, хонаи фурӯшӣ 4 сотиқ замин аст. дӯстони азиз 6 дар хона дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, гирди хона маҳкама, хона ремонт дорад. дӯстон, хона фурӯхта мешавад. дӯстон, нархаш бо маслиҳатай варианти алишиам дорад. дӯстони азиз, бо квартирае ки дар шаҳри турсунзода бошад, регарда ёки дар шаҳри Душанбе духонага. дӯстон, маслиҳат мекунем гуфтагӣ, муомила мекунем, болоиш хай бо маслиҳат мекунем. дӯстон, рақамҳои яка дар рӯи экрани шумо, номерои телефон, номерои ватсапи расият 24 соат кор мекунад. агар шумо ҳам вариант дошта бошед ёки харидан ёки алиш, марҳамат метавонед занг занед, дигар маълумотша гирем. дӯстон, мегзарем дӯстон ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри турсунзода. дӯстон, дар регар, дар сеюм микрорайон, дар пеши стоматология. дӯстон, дар пеши бозор, школа, мактаб қариб. якхонага квартира дар сеюм этаж қарор дорад, 48 квадрати метр, об, свет, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳастай, ремонт дорад. дӯстон, нархи квартира 160 000 сомон бо курси имрӯза гирем 1 миллион 32 000 рубл мешавад. агар шумо харидор бошед аз шаҳри турсунзода, рақамҳои яка дар рӯи экрани шумо бардоред азиз, метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ ёки замин ёки мошин ёки квартира ягон чизи фурӯшӣ доред, дар имо ва дар васайт мо роя кунед. дӯстон, мо пешкаши харидорон мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар райони Қайнам гуфтагӣ. дӯстон, 10 сотиқ замин дар 3 дар хона дорад, об, свет, ҳоҷатхона, хона кагнадай барои зиндагӣ кардан нормалия. дӯстон, нархи хона 120 000 сомон бо курси имрӯза гирем 774 000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад, савдои хуб дорад, рақамош дар рӯи экрани шумо. агар шумо харидор бошед, занг занед, дигар маълумотша гирем. дӯстон, дар видеонавори мо лайк гузоред. дӯстон, дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. фикротро дар комментария нависед. мо ҳар рӯз якта видео пешкаштон мекунем. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Гипразем Сино. якхонага квартира 7 этаж дар қарор дорад, 38 квадрати метр. дӯстони азиз, об, свет, ошхона, ҳаммом ҳастай, ремонт дорад. нархи квартира 245 000 сомон бо курси имрӯза гирем 1 миллион 580 000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад, савдо дорад. дӯстони азиз, дар қарибиш бозори деҳқонбозор ҳастай гуфтагӣ, мактаб, беморхона, садик, мағоза ҳамаш ҳастай. рақамошон дар рӯи экрана. дӯстони азиз, агар шумо дар кор бошад, ремонти хуб дорад, метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. бародаро, мо наворумро давом медиҳем. марҳамат. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. шашум хонаи фурӯшии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Гулобод, дар 12 сотиқ замин 6 дар хона дорад, хона тайёрае барои зиндагӣ кардан,
об свет дорад, ошхона ҳаста, гирди хона маҳкама дӯстон, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш кагнадай. нархи хона 150 000 сомон бо курси имза гирем 967 000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад гуфтагай, савдои хуб дорад, сирош нафурӯхта мешавад гуфтагай, 150 000 бо арзон мекунанд. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз, занг зада дигар маълумоти параша гирен. мо наврумро давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз дар Душанбе ҳастай, дар рӯдакӣ, дар Душанбе дохилай. дар 2 сотиқ замин 2 дар хона дорад дӯстони азиз. об свет ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона ҳастай. хона барои зиндагӣ кардан мешавад. хона қарора дар пеши Мошин бозор гуфтагай, заправкаи Фирӯз дӯстон. хона сирош нафурӯхта мешавад. нархи хона 95 000 сомон бо курси имза гирем 612 000 рубл мешавад. бо кадоми харидори аниқа гуфтагай, бо муомила дорад, бо савдо кардан мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз, метавонед дигар маълумот параша гирен. марҳамат. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Фирдавсӣ, дар колхози Россия дӯстон. якхонага квартираи дар ҳафтум этаж қарор дорад, 48 квадрати метрай. об свет дар инҷа гузарондагиан, новостройка, без ремонтая дӯстон, коробка. нархи квартира 222 000 сомон бо курси имза гирем 1 миллион 432 000 рубл мешавад. агар шумо дар нархи квартира дар кор бошад дӯстон, ай колхози Россия Душанбе, рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз, метавонед дигар маълумот параша гирен. мо наварумро давом медиҳем дӯстон. лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгиритон. мегзарем дӯстон ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар Фирдавсӣ. дахонага квартира 1 этажда қарор дорад, 44 квадрати метрай. об свет гузарондагиан, новостройка, без ремонт, коробка дӯстон. нархи квартира 160 000 сомон бо курси имза гирем 1 миллион 32 000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад, савдо дорад дӯстон. ҳамин квартира бо дорам дӯстон, квартирае ки бо квадраташ бисёртарам дорем гуфтагӣ. агар шумо дар кор бошад, муроҷиат кунед. канализатсия ҳамаш ҳастай гуфтагӣ. рақамошон дар рӯи экрани шумо, занг занед, дигар маълумотша гирен дӯстон. мо наврумро давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба даҳам замини фурӯшӣ. замини фурӯшии навбатии мо дӯстон қарора дар шаҳри Кӯлоб, 6 сотиқ замина дӯстон, боғ кардагай, дарахтои мевадиҳанда дорад, гирдаш маҳкама. агар ки хоҳен боғ меистад, агар ки хоҳен хона мекунен. нархи ҳамин замин дар 6 сотиқ замин дӯстон 30 000 сомон, нархш 193 000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад гуфтагай, кадоми харидорай. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз, занг зада дигар маълумоти параша гирен. ай худшон, мо наврумро давом медиҳем то охираш тамошо кунед дӯстон. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем дӯстони азиз ба 11ҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Восе, дар пеши бозори Султони Кабир гуфтагиай. дар 3 сотиқ замин 4 дар хона дохтагиан тайёрай, об свет ҳастай, ҳоҷатхона ҳамом. нархи хона 130 000 сомон бо курси имза гирем 830 000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад гуфтагай, 130 000 бо савдо дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумои бартон, агар шумо дар кор бошад айвосе, метавонед занг занед, дигар маълумот параша гирен дӯстон. мо наврумро давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба 12ҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохта, дар Қурғунтепа, дар маҳаллаи Стаханов дӯстони азиз. 4 сотиқ замина, 3 дар хона дорад, об свет, ҳоҷатхона ҳамон, гирди хона бо семен блок бардоштагиай. даврозаи нав задагиай дӯстон, ядутагиай хонаш норемонно кардаи гуфтагиай. нархи хона 250 000 сомон бо курси имза гирем 1 миллион 612 000 рубл мешавад. хона варианти алиши ҳам дорад дӯстон. агар шумо варианти алиш дошта бошед ягон чиз, рақамошон дар рӯи экрани шумо, занг зад, дигар маълумотша гирем. бародарое ки хона ай шаҳри Қурғунтепа пурсидафтан, марҳамат, шумо да ма вариант ҳастай. ин буд хонаҳои фурӯши мо дӯстон. агар шумо ҳамин хонаи фурӯшӣ, ёки замин, ёки мошин, ёки квартираи фурӯшӣ доред, ёки ягон чиз дигар,
дар имо ва дар васайт мо роҳӣ кунед. дӯстони азиз, мо пешкаши харидорон мекунем. то видеои оянда дӯстон, худо нигҳбони ҳамаи шумо.